Ҳеҷ шоир мисли модар инқадар бедор нест, дар сари гаҳвораи шеъраш чунин афкор нест. Ҳаст ҳар як сатри шоир қатрае аз хуни дил, ҳамчунон модар, вале ӯро дили хунбор нест. Обрӯи аҳли дин аз хоки пои модар аст. Ҳарчи дорад ин ҷамоат аз дуои модар аст. Он чи дар васфи биҳишт фармуд Қуръони Карим, соҳиби Қуръон бигуфта зери пои модар аст. Модарам дунёи армони мани, дар ҷаҳон арзанда аз ҷони мани. Бо бузургӣ дар ду олам модарам, қувваву нерӯву имони мани. Ҳаргаҳе бинам туро ман дар барам, мерасад гӯё бар осмон сарам. Ин ҷаҳон аз нури рӯят равшан аст, модарам, ай модарам, ай модарам. Шӯҳрату давру замонам аз ту шуд, файзан дар хонадонам аз ту шуд, мисраи шеъри равонам аз ту шуд, модарам, ай модарам, ай модарам.